ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Субҳи зебои ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сиҳату саломат ҳастед. анакнун дӯстони азиз, биёем влоги имрӯзаро ҳамроҳ оғоз мекунем. касоне ки дӯстдори влогҳои ман ҳастанд, биёед маро ҳамроҳӣ кунед то охир, ки ман дар влоги имрӯзаи худ чӣ корҳоро ба анҷом мерасонам. имрӯз бошад барои саҳарӣ хӯрдан блинчики заварнои тайёр кардан дӯстони азиз, ки ин блинчик бениҳоят ба мо писанд омад. мулоим нисбати оне ки бо шир тайёр мекунӣ, ин мулоими хушхӯри бомазза мебиёяд. агар тайёр накарда бошед дӯстони азиз, шумо ҳам тайёр кунед. фикр мекунам ки ба шумо ҳам писанд меояд. ана ҳамин тавр хайр тайёр кардам, пухта гирифтам ҳамаашро. касоне ки субҳ хӯрда истода бошанд, ба ҳар яки шумо иштиҳои таомро таманно дорам дӯстон. баъд аз субҳонаро карда шудан, ана акнун корҳои хонаро ба анҷом мерасонем. фикри ифторро мекунем дӯстони азиз. ман барои ифтор як намуд салат тайёр кардам. ин салати осони хушхӯр аст. бисёртар мо салат, баъд аз он мевагиҳоро истифода мебарем. намин гуна салатро карам, сабзӣ, камтар бодаринг ва кабутиро ҳамроҳ кардам. баъд аз он камтар ба дохилаш уксус меандозам, уксуси себин. баъд пӯшида мемонам то тайёр шуданаш. ана акнун инҷа ман булка яъне батонуро қоқ кардам. баъд аз қоқ карда шудан мемонам. ин хушхӯри бомазза аст. фикр мекунам ҳар яки шумо кардагин. ана акнун ан ҳамин тавр ман барои котлет тайёр кардан бояд хеле пешакӣ қоқ мекунам. баъд аз он дар блендер майда мекунаму онро дар котлет истифода мебарам. ин ҳамин тавр майдаи хушро мешавад. метавонед шумо ба дарунаш истифода баред, метавонед ба рӯяш истифода баред. ман инро ба рӯи рӯяш истифода бурдам дӯстони азиз. на ҳамин гуна котлетҳоро тайёр кардам. чӣ гуне ки шумо дида истодед. анакнун ман инро чӣ гуна тайёр кардам. бо як намуд қолабчае ки аз магазини фикс прайс харида будам, бо ҳамон тайёр кардам. дӯстони азиз, бениҳоят осон, коратонро осон мекунад. на ҳамин қолибчаи кулулаш ҳам ҳастай, чоркунчаш ҳам ҳастай. ман кулулашро истифода бурдам. баъд аз он инам хеле котлетҳоро пурра омода кардам. баъд аз тайёр карда шудан, чанд донае ки ба ман лозим аст онро ман мезирбонам. дигариашро бошад дар яхдон мегузорам ях кунад. баъд онро кай вақте ки ба ман лозим шуд гирифта истифода мебарам. котлетҳои мо тайёр мешавад.
баъд ман онро фақат бо картошка ё бо дигар намуди гарнир истифода мебарам. Имрӯз бошад ба мо картошкаро меҷӯшонам то тайёр шуданаш. баъд аз тайёр шуданаш обашро мерезам, камтар мемонам ки обҳояш қоқ шаванд. баъд хушхӯри бомаззатар мебиёяд. ба дохили он камтар сливичное масларо андохта намхали майда аралаш мекунам. ана акнун котлетҳои мо омода шуданд барои ифтор. дӯстони азиз, биёед ҳамроҳ касоне ки ифтор карда истода бошанд ифтор мекунем. ба ҳар яки шумо иштиҳои таомро таманно дорам. дӯстони азиз, ин ҳамин пакетҳоро дида истодед ки аз Тоҷикистон модарам ба ман равон карданд. биёед анакунҳои ҳамроҳ мекушоем ки дар дохилаш чӣ аст. хай як-ду намуд либосҳоро гуфта будам. хай анакунун ҳамроҳи шумо мебинем ки чӣ гуна либос ҳаст. барои ман ҳамрӯзи гап ин падарка аст, тӯҳфа аст. яъне анакунун ҳамроҳи шумо мебинам. ина бори аввал биёед анакунун инаш чӣ бошад. ҷинс ба фикрам кати мекушоем, мебинем. хайоз ман чапагардон мекунам, тарафи дигарашро ба шумо нишон медиҳам. на ҳамин тавр ина пешош камтар бисер доранд. хай ростика бисерош махкул нестанд ба ман. дигар Тоҷикистон ба асосан ҳамин либосҳо ҳамаш бисер доранд. инҷа ба Россия ба хай камтар мепӯшанд. шукрона ки дар поёнаш бисер надоштааст. хай намиро интихоб кардагӣ гирифтиянд. раҳмат барои модарам ки ҳамин тӯҳфаро гирифтанд. ина инҷа бошад лозимиш. баъд инаш бошад фикр мекунам як куртаи паплин аст. ина дӯзондагиян, ин дӯхтагӣ аст. инам хеле хушро дӯхтиям. хай рости гапро занам бо амхалӣ гуфта будам, размераш туғри омад. ҳамин шимчаҳоро барои Тамиралана равон кардиянд. инашро мебинем ки барои чӣ алоҳида андохтиянд. инҷа як намуди шимчаи дигар будааст. баъд ҳозир баъд мебинем ки дар пакет бо чӣ доранд. ина барои Фотимаҷон як куртача равон кардиянд. ина дар ҳамин ҷо дӯстони азиз влоги имрӯзаро ба охир мерасонам. бениҳоят аз модарам миннатдорам ки маро ҳамеша дастгирӣ мекунанд. барои мо чизҳои лозимиро дастрас мекунанд. то модар фикр мекунам зинда аст, ғамхору мададгори фарзандон аст. ба ҳар яке шумо дӯстони азиз хонаи обод, тани сиҳат таманно дорам. бигзор дар лабони ҳар яки шумо ханда ҳамеша шукуфон бошад.